Духтур, выделенияи ман рӯзҳои ахир ранг ва бӯи аҷоиб дорад. Оё ин зарар дорад? Асосан хориҷот аз маҳбал занро хабардор мекунад, ки оздуҳои ҷинсияш дар кадом ҳолат қарор дорад. Агар хориҷот аз маҳбал бе бӯй ва шаффоф бошад, ин ҳолати муқаррарӣ мебошад. Агар ранги зард ё сабз ва бӯи нофорам дошта бошад, ин аз мавҷуд будани микробу вирусҳо дар узвҳои ҷинсӣ хабардор мекунад. Дар ҳолати сафед ва ғафс ба монанди панир буданаш, ин аз грибок, яъне ки илтиҳоби занбӯруғӣ хабардор мекунад. Агар сиёҳчатоб ё хокистаранг ва бӯи бади моҳӣ дошта бошад, ин аз бактериоз, яъне ки вайроншавии микрофлораи маҳбал хабардор мекунад. Дар ҳолати омадани хун аз маҳбал, ки берун аз ҳайз ҳаст, зуд ба гинеколог муроҷиат кунед. Худатон ва наздиконатонро эҳтиёт намоед. Обу нашавед. Дар блоги худ оиди саломатии занон суҳбат мекунам.